бахшида ба рӯзи матбуот зиёда аз 20 телевизиону радио журналистону фаъолони васоити ахбори омма баҳри ташвиқи ҳадафи миллӣ ва дастовардҳои истиқлолият ва ба ифтихори 109-солагии рӯзи матбуоти тоҷик бо тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ гардиданд. чорабинии табрикотӣ дар толори кумитаи иҷроии ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар вилояти суғд бо иштироки раиси кумитаи иҷроии ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар вилояти суғд зуфар исмоилзода ва доираи зиёди журналистон доир гардид. сароғоз раиси кумитаи иҷроии ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар вилояти суғд тамоми кормандони васоити ахбори оммаро бахшида ба рӯзи матбуоти тоҷик табрик намуда афзуд ки 11 март рӯзи матбуоти тоҷик таҷлил гардида ҳамасола дар саросари кишвар аҳли қаламу сухан ин рӯзро истиқбол менамоянд. ин ҷашн ба ифтихори нашри нахуст рӯзномаи тоҷикӣ Бухорои Шариф пазируфта шудааст. ҳоло фаъолияти воситаҳои ахбори омма тавассути қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи матбуот ва дигар воситаҳои ахбори омма, дар бораи телевизион ва радиошунавонӣ, дар бораи табу нашр, дар бораи иттилоотонӣ, дар бораи ҳуқуқи дастрасӣ ба иттилоот, дар бораи ҳифзи иттилоот, дар бораи реклама ва дигар санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ танзим карда мешавад. ҳамчунин дар идома таъкид гардид ки матбуот ва воситаи ахбори омма дар ҷаҳони муосир ҳамчун як рукни муҳими сиёсӣ ва маънавии ҷомеа эътироф гардидааст ва нақши онҳо дар таҳкими асолати миллӣ, давлатдории ҷаҳонбинии мардум ва пойдории адолату воқеияти рӯзгор барҷаста ифода меёбад. ҳамчунин дар идома суҳбати озод ташкил гардида журналистони вилоят ба кумитаи иҷроии ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар вилояти суғд пешниҳодҳои худро баён намуданд. гузориши Саид Мухтори Саиданвар, Наимҷон Айюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.